Ассалому алейкум, духтаро, чихеш Муҳаммад таназ, саломатият таназ. Инҷа ман уборкаи хона кити овора, кӯдакои няничкаш гирон бурд. Касоне ки намедонанд, ман кӯдакома вай кардаги ҳастам, няничка ёфтаги ҳастам. Ҳамно гирон меранд 3-4 соат як рӯзба. Ва пише чақадар ман хурсанд духтаро ки няничкаи беҳтарин ёфтам. Нигоҳ мекунанд, чистоплотная женщина, бачаҳо маъқул хонашон барафта 3-4 соат нигоҳ мекунанд. Баъд ман мегирам рафта ё ин ки худашон оварда метиҳанд ҳамхелда, ҳамин доми худамон бо вай кас. Хел ман инҷа ҳозир коромо тамом кардаму акнун мехоҳам ки равам аз паси хӯрок тайёр кунӣ шавам. Ва ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам, чун ҳар вақта кор дар компанияи Faberlic духтаро аз хона набаромада, мисли ман шумо ҳам ҳар 21 рӯз калон маош мегиред. Ман ҳар 21 рӯз зиёда аз 18 000 сомон маош мегирам. Агар шумо ҳам хоҳед метавонед ки кор кунед. Баромада фурӯхта гаштан лозим нест духтаро, донистани забони русия ҳам лозим нест, фақат кор дар хона бо тариқи телефон аст. Манам шуморо дастгирӣ мекунам, ҳамаша ёд метиҳам. Ман номери WhatsApp-и ман